саидабегим бо вуҷуди таҷрибаи беш аз 30 соли ронандагӣ каме эҳсоси тарс дорад. ҳаяҷон дем кам тарс аст. Кам тарс шудем, ҳеҷ гап не мегузарад ин кор. ӯ имрӯз мусофиронро бо троллейбуси нави бесим ба ҷои лозима мебарад. ин нави троллейбусҳоро дар минтақаи осиё марказӣ бори аввал ба шаҳри Душанбе оварданд. Компютеркати камтарак вазминтар ҳозир топсайда надорем. ҳоло омӯзгорон ронандагонро ҳамроҳӣ мекунанд. Беларусия омадам 15 рӯз мо даст ба иштирок кардем. ҳама чиро омӯзондам, омӯхтем мо. Мани апам сменчик мегӯем. Ман ҳамчида муаллим нишон додестам ки кадом кнопкара ҷех, кадомша не, исгоба чихе исто, чихе дарора кишо, ҳамият апамда нишон додестам. троллейбусҳои беноқил дар ширкати белкоммунмаши ҷумҳурии Беларус истеҳсол шуда имкон доранд ҳангоми ҳаракат бо сим дар худ нерӯи барқро захира намоянд. дар ҳолати зарурӣ ӯ метавонад то масофаи 15-20 километр беноқил ҳаракат кунад. бо вуҷуди он ки мардум аз троллейбусҳои кӯҳнаву фарсуда ва бо симҳои канда дар хиёбонҳои Душанбе хаставу дилгир шуданд, бо мавриди истифода қарор додани троллейбусҳои бесим изҳори умедворӣ мекунанд ки вазъи мусофиркашонӣ дар Душанбе беҳтар хоҳад шуд. феълан ба Душанбе танҳо 4 троллейбусро барои давраи 6-моҳаи омӯзишӣ оварданд. дар мавриди бо иқлими Тоҷикистон ба иқлими шаҳр Душанбе мутобиқ будану аз ҷиҳати нишондодии омурӣ бартариашон муайян шуданд, оянда мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри Душанбе теъдоди ин навъи троллейбусро дар шаҳри Душанбе зиёд кардан дар нақша доранд. ҳоло дар 7 хатсайри троллейбусии шаҳри Душанбе 87 адад троллейбус ба мусофирон хизмат мерасонанд.